ассалому алайкум мардуми сарбаланди тоҷик подписчикои канали Саудо ТЖ. ҳама каса созен хубен. имрӯз 25 апрел 2026 сол обши 12 дона хона ҳастад ки навор мекунем ва саҳми шумо мерасонем барои шумо. очи азиза, навора то охир тамошо кунен. ба хотири пешрафти канал дар видео лайк монед дӯстон. баъдан WhatsApp мегзорам барои қабули реклама. чизе ки дорен метонен дар WhatsApp муроҷиат бикунен. ҳатто ки омада хонаҳотон аз пешам навор мекунем. дар имрӯза видео якчанд намуди хонаҳои арзон аст ки аз ҳар як гӯшаву аз ҳар як канали туристон равон кардан ки мо монтаж кардему пешниҳодтон мекунем тамошо кунем. рафти тамошои видео сабр кард то охир бинем бачако. адресора гӯш кунем. иншоалло ки хонаҳои арзонай ҳамаш баҳри шумо навора шуруъ мекунем. лайкорамон дар канали мо ҳозир дӯстон подписатсия кунен, видеоро тамошо кунен. дӯстон азиз, кадоми шумо дар Москва ҳастен, Московский област ҳастен, кор мекунен, фаъолият мекунен, хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, Саудо ТВ ширкати Акаи Нозима тавсиятон метавад ки тӯли якчанд солае ки оиди ҳамин система кор мекунанд, фаъолият мекунанд, борҳои шуморо бурда мерасонанд. пашти ҳар ҳафта иншоалло ки бор ба Торкистон мерасад. бор бурда мешавад ба Душанбе, Ҳисор, Шаҳринав, Регар, Ваҳдат, Бухтар, Вахш, Хурусон, Ҷиликул, Шаҳри Туз, Ёвон, Норак, Данғара, Темурмалик, Фархор, Ҳамадонӣ, Восекулоб ва дигар самтҳои Туркистон бор мебаранд. дӯстон, агар ки борҳои шумо аз 100 кило зиёд боша, худшон омада ба ҷои зистон бортона мегиранд, мебаранд. масъалаи хизматрасонӣ дараҷаи олӣ бо нархҳои арзон кор мекунанд. фақат дӯстон, вақте ки занг мезанем мегӯянд ки мо аз канали Саудо ТВ тамошо кардем. борҳотона роӣ кунем бародар азиз. ва дӯстон азиз, кадомитон ами наворои Саудо ТВ-ра дар YouTube тамошо карда наметонен, дураи ватан ҳастен, Саудо ТВ телеграм канал кушодаги бача азиз, силкаш дар ами таги комментара. ана ҳами телеграм канали Саудо ТВ дӯстон, бовар кунен, канал беҳад зур пеш аст. силкаш дар комментара дар омада тамошо кунен. видео эълон шурӯъ мешавад. якам мега ки ассалому алайкум дӯстони азиз, мада замин ёки хона дар курай ду ёки 3 сотиқ замин боша мешава мега. заминам боша мешава, хона ҳам дошта боша мешава. ай территория Ҳисор, Душанбе боша бо хубай. кадомитон дорен, ягон дӯстотон, бародаротон дора заминои фурӯшӣ 2-3 сотиқа ёки ягон времянка дошта боша мешава. ина марамат ами акада бинависен, рақамҳои 34 58 бинависен. ами ака мехара бачако замин харай, шанси беҳтарин айдасатен. дӯстои қадрдон, нигоҳ кунед ака, мо дар квартира равон кардан ки ин квартира дар ноҳияи Рӯдакӣ. адресора гӯш кунен. видео оддӣ нест бачаҳо. 22 минут зиёд навор кардем баҳри шумо. ноҳияи Рӯдакӣ, ҷамоати шаҳраки Мирзо Турсунзода. адресо фаҳмош десе бачако. кӯчаи Коргар. ноҳияи Рӯдакӣ, ҷамоати шаҳраки Мирзо Турсунзода, кӯчаи Коргар. духонагаҳай 45 квадратный метр, 462 000 сомон. дута рақам дасти WhatsApp рӯи экрани шумо. мега ки 462 та мегем, бо муомила мекунем иншоалло. дар ошиёнаи сеюм қарор дора. об свети доимӣ. дома мега 3 моҳ пеш супоридан, мо евроремонт кардем, бо тамоми санъатш кардем. мега ами хай сум дар кор барои хидмон кардем, яки хеле палажен дағалтем, сум дар корай саудош мекунем. хеле ҳолат хай мешава и ҳаётай бачако азиз. хона боша мега 20 рӯз шид мега устуҳо ремонт кардан шуда. евроремонт, евромонтаж, тамоми шароитҳои беҳтарин. хона бо газоблок сохтагӣ мега. бо хона дар зимистон мисол вақти гармӣ салқин, вақти хунукӣ гармак мешавад. дӯстон азиз, бо газоблок сохтагӣ, наздикиша мактаб, масҷид, беморхона, аптека, ҳуҷҷатошам ҳаст. шартнома мега ҳуҷҷатоша бачаҳо азиз. ҳозирашта мақсад шартнома. ремонти хона созай 40 диресен хушрӯ ремонт кардагиай. 462 та 45 квадратный метр духонага бачако. фикр мекунем ки нархи созай дӯстон. дар из давр замони ҳозир ки ҳама нархҳо қимат. агар шумо дар интереси боша ёки ягон дӯстотонда
бародаротон дар лозим боша агар ина рақамҳои 3851 дастиш 7443 ватсапай метонен аз номи Сауду ТЖ ҳозир занг занен. дӯстон лайкотонро монен, дар канали мо подписатсия кунен, видеонавора бодиққат то охир тамошо кунен. навор беҳад, навори зур шид, навори қызиқ шид, ҳатто хонаҳое ҳаст ки тариқи кредит ҳам меспоранд. дӯстон далши тамошо кунен. бу бародари азиз, мардам, тамошобинои муҳтарам, хонаи назди ҳавлигӣ равон кардан ки бо тамоми санъатшай маълумотоша гӯш кунем, баъд мо хонарам нишонтон метем. дӯстон хонаи фурӯшӣ ҳастае ки ду этажа ҳай, обши ду этаж 246 метри квадратияй, 8/10 сотиқ замин дора, дар Казан, Татарстанда қарор дора. хоб Рибни Слободскида 90 километр ай Казан дӯстон дур. хоб дарони район ай бачо, деревонестай дӯстон, дарони район ай. нарх 3 миллион 800 ҳазор рубл, 3 миллион 800 ҳазор рубл ду этажаш бачо азиз. метонен ки як этажа бихарем бачо. рақамҳои 0999 ватсапи акай. мешава ки якум этажа 2 миллион бихарен, дуюм этажам 2 миллион да метонен бихарен. ҳар даша бачо азиз 3 миллион 800 ҳазор рубл бачо ко мефурӯшам. хоб агар касоне ки мисол харидор боша 2 миллионша битамега мондагиша, баъд ё ки мошинам қабул мекунем, болои пул тиян, деревни несай, мактаб, садик, балнеса дӯстон азизам ҳастай, мағоза, банк, садик, мои документ, хулоса беҳад варианти зурай дӯстон. ина марамат кадомитон да лозимай. якум этаж 2 миллион, обши ду этаж 3 миллион 800 ҳазор рубл. аз номи Сауду ТВ дӯстон занг занен. остановка 30 метр, мактаб наздик, роҳу асфалт, қишлоқ нест бачако. дар инҷа метонен шумо бо регистратсияам када метонен. шанси беҳтарин бачаҳо кадомитон да лозимай занг занен. ба хонаи дар душанбе боша алишам мешава, мошинам қабул мекунем. болои сум ё ки 2 миллионша битам, мондагиша дертарам битам мешава мега. занг занен бачаҳо. дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ нигоҳ кунед, да видеонавора то охир тамошо кунед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ дар ҷамоати Султонобод деҳаи Қулбулоқда қарор дора. 8 сотиқ замин дора, 3 дар хона дора, кухни дора. кухни 3/5 250 ҳазор сомон нархаш. баня ва ҳоҷатхона дора. гирдаш семимблок 11 ряд бардоштагӣ маҳкам кардагӣ 12 дора. беғайр аз 8 сотиқ замин дӯстон, боз пушти хона да мега 6 сотиқ замин барои хоҷагӣ деҳқонӣ ҳам ҳастай, агародкорӣ мекунед дӯстон. хонаҳо чӣ хел диресен ҳамин ҳолат ремонт зиндагӣ карда мешава. документҳои 100%, масҷиди 5 вақта 200 метр дурай, мактаб 400 метр. хулоса дӯстон аз номи канали Сауду ТЖ ҳозир 250 ҳазора, байнами 24 соат да занг занен ку то 230 ҳазора мета, барое ки ман мегам 24 соат вақт дорам. марамат дӯстон занг зара бигиренш. мегзарем ба дуюмин хонаи назди ҳавлигӣ. дӯстои меҳрубон, хона равон кардан, хонаи назди ҳавлигӣ равон кардан ки чӣ тавре мебинен пашти 4 тараф понноси маҳкам кардагиай. дар ки ҷое? дар шаҳри Ҳисор, дар деҳаи Уртабуз Ганҷрезда қарор дора. духонагаи масоати умумӣ 7 сотиқа ташкил метиҳад. нарх боша 340 ҳазор сомонӣ. хона дӯстон бо газаблок сохтагӣ. бениҳоят дар масъалаи мақсад гармӣ, хунукӣ беҳад зур удобни да. хулоса дӯстон азиз, чӣ хел мебинен бо газаблок. ба фикрам газаблок ай, чунки ака аниқ нагуфтан аз вид маълум дӯстон, хона бо газаблок ай. калидор дора, баня дора, об дора, свет дора, обаш дар наздикишай, ҳоҷатхона дора, мактаб ҳам дора. шароитҳои сози зиндагӣ муҳайё шудагӣ дӯстон. дар тиреза хонаҳо, яъне ки ду хонаи фасон замини калон 340 ҳазор нархаш. иншоалло ки бо муомила дора. маромад дӯстон, гирдаш понноси маҳкам занг занен. фақат дӯстон кадомитон да
ҳамин тарафҳо маҳалла дӯстон маҳаллаи ободай. тамоми хизматрасониҳо ҳастай усталбои нигоҳ кунем битонӣ дӯстон азиз. хулосаи тарафҳоро нигоҳ мекунанд, яъне ки ҳаракат мекунанд бо далши шароитҳои мондагиро муҳайё кунанд дӯстон. Терратера Ҳисор бачаҳо аз тарафҳои ис колхози Россия, ис политехникум ҳама раҳо асфалтай. Мегзарем ба сеюмин хонаи фурӯшӣ. хонаи назди ҳавлигӣ астай дӯстон 180 000 сомонай, 2 комната, 1 сотиқ замин, деҳаи Конгаронда будааст дар шаҳри Ваҳдат. Ассалому алайкум мардам. хона дар шаҳри Ваҳдат деҳаи Камонгарон будааст бачаҳо азиз. қарор дорад дорои 1 сотиқ замин, 2 хона калидор бо тапчан, ҳамом дарунӣ, хона ошхона ва ҳоҷатхона ҳастай. дар деҳа мактаб, садиқ, масҷид, шоҳроҳи Душанбе Ваҳдат наздик ай дӯстон. нархш 180 000. иншоалло ки бо муомила дора. кадумитонда интересе занг занед дӯстон. видеода лайк монед, видеои мада лайк монед, дар канали ма подписаться кунед. агар хоҳем ки хонаҳои арзон тамошо кунед, агар шумо хонаи арзон кофтесен, ҳамин аворои мара тамошо кунед. иншоалло ки мода бисёр равон мекунем хонаҳои арзона, чунки хонаҳои арзон бисёр навор мекунем, баъдам бисёрта равон мекунем. мегзарем ба чорумин хонаи фурӯшӣ дӯстон. 160 000 сомон дар Охчапари ноҳияи 5 да қарор дорад дӯстон азиз. ноҳияи 5 деҳаи Охчапар. 2 дархона, кухни дарунӣ, баня печка дора, ганҷурхона, аловхона, 15 тонага ҳавзи обгирӣ барои нӯшидан, гирди ҳавлӣ бо сетка маҳкам кардагӣ, мактаб дар пеши хона, 10 сотиқ замин, 160 000 сомонӣ. ина дӯстон чӣ хелай варианти созай фикр мекунам бачаҳои азиз. фикр мекунам бениҳоят варианти зурай 160 дар ин давру замони ҳозир дӯстон фикр мекунам ҳеҷ суми нестай, чунки хитон медонем ки ами масъалаи участкашам, масъалаи хонашам, шифиршам, тахташам, ами устошам ҳозир ҳашти ки нарх намошон бениҳоят қимат. ба ҳам худи дӯстон нархҳои хонаҳо ҳам қимат мешаванд. далши маълумот занг зад пурсон шед. ва дӯстон мегзарем ба панҷумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯширо бинен дар киҷо ай киҷо сурат гирифтан даруни хонара бинен. 3 комната квартира, этажи 16, масоҳат 82 метри квадратӣ дар 33 микрорайон, гардиши 13. 3 хонага, ҳама хонаҳояш тиреза дора, тирезаҳои хуб панорамни мега тарафи роҳи калон. тамоми ҷои шаҳрро тамошо мекунен аз тиреза. як манзараи бениҳоят зебо дорад дӯстон. дӯстони азиз, хонаи мо дар ошёнаи 16 3 комнатага 985 000 дар Душанбе ноҳияи Сино, гардиши 13, 33 микрорайон, марамат дӯстон. аз таълим маълумотша занг зад бигирен. ва дӯстон мегзарем ба шашумин хонаи фурӯшӣ. ноҳияи Варзоб, деҳаи Арча. бародари азиз, видеонавора хушо тамошо кунед, хушо каф ҳамонем, иншоалло ки мақбултон мешавад. мерем он тараф бо айс навор мекунем. бародарам хеле меямӯзӣ, итам мегардем, мерем тарафи хона. дӯстои азиз, нигоҳ кунед, деҳаи Арча мешавад додаро. деҳаи Арча нигоҳ кунед чӣ хел хонаҳо ҳасон кардаги, ҳама раста ба раста, қисм ба қисм тақсим кардаги. ина дӯстон далши ӯ тараф мерем, навор мекунем. ассалому алайкум мардуми ютуб, мардуми тикток, телеграм, инстаграм.
одамое ки Саудо ТВ-ро тамошо мекунед. ноҳияи Варзоб деҳаи Арча дар Харор дорем. хонаро набортон мекунем, тамошо кунем. бачаҳо аз нигоҳ кунед, да 4 сотиқ замин дора, 4 дар хона дора, банияи дарна дора, ҳуҷҷатҳои қонуну қоидааш хати мактаб, масҷид, бозор, садиқ ҳамаш мақсад ҳастай, раҳо асфалт кардагай. видеонавора абзор мекунем, тамошо кунем. 350 000 сомон нарх. маълумотҳои пурраш дар описани поён набинед. хонаи фурӯши насагай зер мекунед, адресҳошо мебурояд. рақамҳои сӯханро экрани шумо, рақамҳои маъ мондагӣ барои қаблии реклама чизе ҳастай, муроҷиат карда метавонед. абзорро тамошо кунем бачаҳои азиз. дӯстои қадрдон, наконец омадем дохили хона навор мекунем. обши 4 дар хона дора, бания дохилишта, калидори калон, як хона, ду хона, се хона дар инҷа бания. ай тараф бо як хонаи нишонтон метем бачаҳои азиз. адреса пирра мефаҳмонам ки ҷо даем мо. душанбе ваданасос, баъдан тарафи Варзоб. аз ваданасос то ҳамидера дӯстон 9 километр роҳ масофа дора. деҳаи Арча. чӣ хеле ки роҳи калона диден, аз роҳи калон то ҳамин хонара дӯстон 100 метр, яъне ки роҳ дурам нестай. мактаб, масҷид, бозор, садиқ, балнеса ҳамаш хулоса ҳамин территория ҳастай дӯстон. раҳошам асфалт чӣ хеле шумо дидем бачаҳои азиз. навора шурӯъ мекунем. лайкҳо рамонед, дар канали мо подписатсия кунед. мегзарем ба ҳафтумин хонаи фурӯшӣ. дӯстон азиз, бачакҳое ки аз ноҳияи восеъ хона харен, нигоҳ куненда 5 комнатагаҳай 5 сотиқ замин дора, ноҳияи восеъ дай 300 000 сомон арзиш дора. хона дар восеъ аз роҳи мошин мега 200 метр дарун, аз роҳи мошингард 200 метр дарун. масоҳати 5 сотиқ замин, 4 хона, 1 калидор, обши 5 хона ҳисоб шудаян. об свет дора, ҳуҷҷатҳош ҳамаш ҳастай, қонуну қоидааш хати 300 та муомила дора. занг занед. марҳамат дӯстон, мегзарем ба ҳаштумин квартираи фурӯшӣ. дӯстои меҳрубон, квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дукомната квартира ҳастае ки дар этажи аввал масоҳаташ 70 метри квадратӣ дар Корвон дар Душанбе, баъди Оптови, кӯчаи масҷид муфтӣ, масҷиди муфтӣ мега, 4 этаж, новостройка. хуб, хона дар 1 этажа. дӯстон азиз, хонаи мақсад ҳами дом мега 4 этажа ҳай. новостройка хонаи мо дар этажи 1, масоҳати 70 квадрат. ду хонаи фасони хушӯ замонавӣ 340 000 арзишаш иншоалло бо савдо мешавад. кадумитонда интересия инамарамад рақамҳои 88 31 да занг бизанед. мегзарем ба нӯҳумин квартираи фурӯшӣ. дӯстони азиз, квартираи фурӯшӣ ҳастае ки як ҳуҷрага квартира дар этажи 6 масоҳати 42 метри квадратӣ дар чорраҳаи Файзобод қарор дорад. ҳамин чорраҳаи Файзобод як рӯз рафтем бачаҳо, медонед мағозаи пятёрочка ҳастае ки мағозаи пятёрочкаро мо дар Москва медидем да бисёр вақт. пятёрочкаро ба ваҳдата овардан. хит кинен дӯстон, ҳамин чорраҳаи Файзобода дидем бардор аз мо. пеши молия, шаҳри ваҳдат 335 000 сомон нархш. ина дӯстон рақамҳои 08 09 ахири номери соҳиб мулкай
занг занен маъқул боша бигиринаш. ай ки ҷо хона, замин, мошин, квартира дар кораи комментар як кунед. Видеоро стоп кунед, лайк кунед, подписаться кунед, баъд комментар як кунед, далчи наворомро тамошо кардан гирем бача азиз. мегзарем ба даҳумин квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ ҳастае ки як ҳуҷрага квартира дар этажи даҳум масоҳати 43 метри квадратӣ, кӯчаи Ҷавонон, 230 000 арзиш. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ бо тариқи кредит бефоиз аз ширкати мо харидорӣ карда метавонед. дом буд шидагиае, фақат корҳои дарунии бино рафтастае. бино бо об, свети доимӣ, канализатсияи шаҳрӣ муҷаҳҳаз гардидааст. марҳамат, 230 000 сомон, 43 метри квадратӣ, темболи бо тариқи кредит бачако. варианти зури бадда хулоса. дӯстон, мегзарем ба 11-умин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар ҳамин дом қарор дорад. дукомната квартира ҳастае ки дар этажи панҷум масоҳати 59 метри квадратӣ, 31 микрорайони шаҳри Хуҷанд ба қарор дорад. 498 000 сомон. хуб, фурӯши замонавӣ дуҳуҷрагӣ. хуб, ки ҷода қарор дорад дӯстон азиза? шаҳри Хуҷанд дар 31 маҳалла, 498 000. рақамҳои 0013 аз талин маълумотша метавонед занг зада бигирем бачаҳо. навори мо дӯстон ҷанбаси чизе ки буд ҳамаша навор кардем. дар 31 микрорайон мега мактаби 8 ва садики 22 наздик шад дӯстон азиз. ватсап мегзорум барои қабули реклама. чизе ҳастае роӣ кунед ёки омада ай пеш навор мекунем. лайкҳоро монед, навор маъқул шуда боша бинависем ки Saudo TV, Saudo TG наворотон беҳтарин ай.